салом дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Таҷмама ва имрӯз мо озмуни нави худро оғоз мекунем. тамошобинони азиз, дар ин озмун шумо метавонед бурд намоед манавин чизҳое ки айни замон шумо дар экрани худ мебинед. Дар ин озмун мо танҳо 3 ҷой дорем. Фикр кардем ки тӯҳфаҳои хубтар бошанду камтар бошанд. Шумо метавонед тӯҳфаҳоятонро ё агар дар Тоҷикистон берун бошед, мо маблағашро ба шумо равон карда метавонем, вале агар ин дафъа дар Тоҷикистон бошед, тӯҳфаҳоро шахсан аз номи канали мо дастрас карда метавонед. Инак озмуни навбатиро оғоз менамоем. Дар ин озмун чунин шартҳои осон ҳастанд ки чӣ тавре ки дар он озмун буданд. ҳатман обуна шудан, яъне подписатсия кардан ба спонсорҳои озмун ва зери видеоҳои онҳо таи ин 10 рӯз комментария ва лайк гузоштан. ҳозир ман ба шумо мегӯям ки ба кадом каналҳо бояд шумо обуна шавед. спонсорҳои озмуни ин дафъа ҳастанд 6 нафар, яъне 6 канале ки шумо ба онҳо бояд ҳатман подписатсия кунед ва дар тамоми давраи озмун ҳама видеоҳои онҳоро тамошо карда комментария гузоред. канали якумро ба шумо муаррифӣ мекунам. Ин канали МТ85 мебошад ки дар он ҷо дар бораи чӣ тавр хӯрокҳоро омода сохтан ва ҳамчунин дар бораи таърихи хӯрокҳо низ маълумот гирифта метавонед. Дуюм канал ин канали Таҷлиф. ин канали бародари мо аст ки влогҳоро аз ҳудуди Русия ва инчунин аз Тоҷикистон омода менамояд ва хеле барномаҳои ҷолиб дорад. дар омада ҳатман тамошо кунед ва лайк гузоред. Сеюм канал ин канале ки шумо аллакай бархеатон медонед, канали Таҷ Мейкап, канали манижра ҳаст ки дар он ҷо шумо аз чорабиниҳои фэшнҳо, яъне ки чӣ хел гӯям, чорабиниҳое ки масалан блогерҳо, инстаблогерҳо мегиранд, дар он ҷо ҷашн мегиранд, ягон чорабинӣ мераванд, кӯтоҳ аз чорабиниҳо пешкаши шумо менамояд наворҳо. Инчунин дар оянда ҳар намуд ороиш додани мӯй, ороиш додани рӯйро пешкаши шумо менамояд. канали навбатӣ ин канали Аиша Калифорния мебошад. видеоҳои ин канал аз Амрико ба навор гирифта шуда дар бораи пухту паз, влогҳо, умуман аз ҳаёти Амрико пешкаши шумо мегардад. каналро роҳбарӣ мекунад оилаи тоҷик, яъне ки ҳамватани мо. дароед обуна шавед ва дастгирӣ кунед. албатта ки спонсорҳои мо қисми зиёдашон ин бонувони пурҳунар ҳастанд ва яке аз каналҳое ки имрӯз спонсори ин бозӣ ҳаст, канали Бонуи пурҳунар. дар омада тамошо кунед, обуна шавед, лайк гузоред. дар ин канал шумо беҳтарин хӯришҳо, шириниҳо ва ҳамчунин хӯрокҳои тезтайёрро тамошо карда метавонед. то охири озмун ҳама видеоҳоро тамошо кунед, комментария гузоред. канали охирин ин канали пухтупаз аст. дар ин ҷо хӯришҳои болаззат, як намуд хӯрокҳои тезтайёре ки осон аз маводҳои осон ва арзон омода мегарданд пешкаши шумо гаштаанд. ба ин канал ҳам обуна шавед, видеои ин каналро тамошо карда лайк гузоред. акнун мегузарем ба шарти асосӣ. шарти асосӣ, тамошобинони азиз, ин аст ки ҳатман ба ҳамин 6 нафар обуна шудан, ҳатман зери видеоҳо комментария гузоред. вале ғолиби озмунро мо мисли он дафъа дар прямой эфир аз зери комментариёҳои анамин видео интихоб мекунем. ҳар дафъа шумо мепурсед ки дар куҷо комментария навиштан лозим. зери анамин видеое ки ҳозир шумо тамошо доред, комментария навиштан лозим. комментария фарқ надорад, хо шумо смайлик роӣ мекунед, хо шумо менависед ки ман иштирок мекунам, ман бурд мехоҳам, ман намехоҳам, чизе мехоҳед, зери ҳамин видео нависед ва рӯзи 14 март мо ғолиби озмунро якҷоя дар прямой эфир интихоб мекунем. тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо бурдбориҳо хоҳонам ва мехоҳам ки маҳз подписчикои канали ман дар ин озмун ғолиб оянд. барое ки ман медонам ки видеои озмуниро дар ҳама ҷо паҳн мекунанд, аз чанд каналҳои дигар низ медароянд, вале ман ба подписчикои канали худам муваффақият хоҳонам.